соли 2022 дар вилояти Суғд 38 ҳодисаи даст ба худкушӣ задани ноболиғон сабт гардидааст. Дар ин хусус Фурқат Хоҷазода, додситони вилоят, хабар медиҳад. Ӯ гуфт, дар маҷмӯъ соли 2022 дар ҳудуди вилоят 202 ҳодисаи худкушӣ ва сӯи қасд ба он ба қайд гирифта шудааст, ки 38 адади он ба ноболиғон марбут аст. Аз ин шумора 167 адад худкушӣ ва 35 адади он сӯи қасд ба худкушӣ ташкил медиҳад. Дар робита ба ҳодисаи худкушӣ ва сӯи қасд ба он соли гузашта 20 парвандаи ҷиноятӣ бозгардида, пас аз тафтиши барои моҳиятҳои баррасӣ гашта ба судҳои дахлдор ирсол гардид, мегӯяд Фурқат Хоҷазода. Бино ба иттилои ӯ, омори худкушӣ ва сӯи қасд ба он дар ҳудуди вилоят нисбат ба соли гузашта коҳиш ёфтааст. Дар умум соли гузашта аз тарафи 169 нафар ноболиғон дар вилояти Суғд 195 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст, ки ин назар ба соли гузашта як адад кам аст. Дар ин шумора 109 нафар хонандагони мактаб ва 47 нафари дигар бекор буда таҳсил намекунанд. Овбошӣ 25 адад, расонидани зарари вазнин ба саломатӣ 16 адад, ҷиноятҳои дигар 37 адад. Аз маҷмӯи ҷиноятҳои содиркардаи ноболиғон 120 ҳолат дар танҳоӣ ва 24 ҳолат гурӯҳӣ содир гаштааст. Дар маҷмӯъ соли 2022 дар вилояти Суғд 6165 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст, ки назар ба ҳамин давраи соли гузашта 463 адад ҷиноят кам мебошад.